Акмалиддин Каримов, паҳлавони маъруфи тоҷик, дар мусобиқаи қаҳрамонии ҷаҳон оид ба самбо, ки дар Сербия баргузор гашт, соҳиби медали нуқра гардид. Акмалиддин дар риштаи самбои варзишӣ дар рақобатҳои вазни то 57 килограмм дар се қувваозмоӣ пирӯз шуда ба финал баромад. Паҳлавони тоҷик нахуст рақибаш Нгуен Рубинро аз Фаронса шикаст дод. Баъдан намояндаи Узбекистон Бектош Назаровро низ мағлуб кард. Сипас ӯ бар Андрей Лашичук аз Украина дастболо шуда ба даври ниҳоӣ роҳ ёфт. Рақиби Акмалиддин дар финал Владимир Гладких аз Русия буд. Дар ин нерӯсанҷӣ Акмалиддин ноком гашт ва сазовори медали нуқра гардид. Бояд зикр намуд, ки Акмалиддин Каримов дар Чемпионати ҷаҳон оид ба самбо пайваста ширкат меварзад ва борҳо соҳиби ҷоизаҳои нуқраву биринҷӣ гаштааст. Варзишгари дигари тоҷик Хушқадам Хусравов дар ин мусобиқа дар вазни 62 кило ҳунарнамоӣ намуд. Хушқадам аз рақиби якуми худ Александр Матайси рус бо ҳисоби 0-2 шикаст хӯрд. Баъдан ӯ дар даври тасаллубахш бар Небочса Николаси сербиягӣ ғолиб омада, барои ҷои сеюм Фарҳод Абжалиеви қирғизро мағлуб кард ва бо медали биринҷӣ мукофотонида шуд. Хушқадам Хусравов дар Чемпионати ҷаҳон оид ба самбои варзишӣ миёни бузургсолон борҳо соҳиби ҷоизаҳо гардидааст. Соли 2018 ӯ ба унвони қаҳрамонӣ даст ёфта барандаи медали тилло гардида буд. Зимнан Хусравов баъди Саидмумин Раҳимов ва Берӯзи Хоҷазода севумин ингуштингир аз Тоҷикистон аст, ки ба унвони қаҳрамони ҷаҳон оид ба самбо мушарраф шудааст. ёдовар мешавем, ки қаблан дар Чемпионати ҷаҳон оид ба самбои варзишӣ миёни бузургсолон дар Сербия Комроншои Устопирён дар вазни то 90 кило соҳиби медали биринҷӣ гардид. Инчунин дар мусобиқаи қаҳрамонии ҷаҳон дар Сербия миёни ҷавонон бошад, Тоҷикистонро Самеъҷон Абдушукуров дар вазни то 87 кило муаррифӣ кард. Ӯ низ ба гирифтани ҷои сеюм даст ёфт.